шунавандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонад. имрӯз суҳбати телефонӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин доир гардид. дар ҷараёни суҳбат сарони ду давлат маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои дуҷониба дар сиғаи шарикии стратегӣ аз ҷумла дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, низомию техникӣ ва дигар арсаҳо, инчунин мушкилоти мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалиро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин зимн ба ҷараёни рушди вазъият дар Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. ҷонибҳо бо таъкиди он ки шиддат гирифтани вазъият дар ин кишвар метавонад ба ҳолати умумии амнияти минтақавӣ таъсири манфӣ расонад, ҳамоҳангии минбаъдаи талошҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаашонро ҷиҳати таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва мусоидати ҳамаҷониба ба раванди ҳаллу фасли сулҳомези қазияи Афғонистон ҷонибдорӣ намуданд. вобаста ба ин мувофиқа ба даст оварда шуд ки тамосҳо ва ҳамкориҳои зичи миёни вазорату идораҳои дахлдори ду кишвар дар масъалаҳои таҳкими сулҳу суботи минтақавӣ идома дода шаванд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Туркия муҳтарам Реҷеп Таyyip Эрдоган барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд ки дар он аз ҷумла омадааст. ҷаноби олӣ, хабари ба ҳалокат расидан ва осеб дидани мардум, ҳамчунин харобиҳои зиёд бар асари обхезии шадид дар минтақаҳои назди соҳилии баҳри Сиёҳ дар ҷумҳурии Туркия боиси андӯҳи амиқи мо гардид. дар ин зимн ҳамдардиву тасаллиёти самимии инҷонибро ба мардуми дӯсти Туркия иброз дошта, ба аҳли пайвандону наздикони қурбониёни ин офати табиии фоҷиабор сабри ҷамил ва барои ҳамаи осебдидагон шифои комил хоҳонам. ҳамасӯла дар арафаи таҷдил аз ҷашни солгарди истиқлоли давлатӣ аз ҷониби роҳбарияти олии давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастовардҳои баланди истеҳсолию соҳибкорӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг, тандурустӣ, хизматрасонӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқ шахсони арзанда ба мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардонида мешаванд. имрӯз дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. гузориши хабарнигорони мо. 18 август дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. қабл аз оғози маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳозиринро ба муносибати ҷашни миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ таҳният гуфта таъкид намуданд ки дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ намудани заҳмати намояндагони касбу кори гуногун ва шахсони содиқу обрӯманди ҷомеа рамзи сипосгузорӣ ба хизматҳои шоёни онҳо дар ҷодаи пешрафти соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ ва бахшҳои иҷтимоӣ мебошад. истиқлолу озодӣ бузургтарин неъмат ва боарзиштарин дастоварди миллати тоҷик баъди 1000 соли бедавлатӣ ба ҳисоб меравад. маҳз ба шарофати истиқлол дар харитаи сиёсии дунё Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр ба вуҷуд омад ва ба ҳайси узви баробарҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид. истиқлоли давлатӣ дар сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллӣ гардида ба мардуми Тоҷикистон имконияти нодири таърихии бунёди давлати мутамаддини ҷавобгӯ ба манфиатҳои кишвар, халқи он ва эҷоди аркони давлатдории муосирро муҳайё намуд. президенти мамлакат қайд намуданд ки чун анъана дар арафаи ҳар як ҷашн мо корҳои анҷомдодаи худро таҳлилу ҷамъбаст мекунем, хулосаву натиҷагирӣ менамоем ва вазифаҳои минбаъдаро муайяну мушаххас месозем. мо то имрӯз барои пешрафти соҳаҳои саноат, нақлиёт, энергетика, сохтмон, бахши хусусӣ, рушди содирот, азхудкунии заминҳои нави обёришаванда, кишоварзӣ, рушди сайёҳӣ, илму маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, татбиқи сиёсати ҷавонон, занон ва оила, рушди варзиш
ва идома додани татбиқи сиёсати хориҷии сулҳҷӯёнаву созанда корҳои зиёдеро ба анҷом расонидем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки дар амалӣ гардидани корҳои зикршуда ҳиссаи ҳар яки шумо дар ин толор нишастагон арзанда мебошад. давлат ва ҳукумати мамлакат заҳмати софдилона, хизмати содиқона ва фаъолияти созандаи ҳар шахсро ба таври шоиста қадрдонӣ мекунанд. ҳамин тавр дар фазои тантанавӣ барои дастовардҳои баланди истеҳсолию соҳибкорӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг, тандурустӣ, хизматрасонӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат бештар аз 120 нафар корманди соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар хизматчиёни давлатӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, ордени дӯстӣ, ордени шараф дараҷаи 1, ордени шараф дараҷаи 2, медали хизмати шоиста, медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ва ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 қадрдонӣ шуданд. дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ 34 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, 2 нафар бо унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, 5 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, 5 нафар унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, 1 нафар бо ордени дӯстӣ, 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 1, 13 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 29 нафар бо медали хизмати шоиста, 4 нафар бо медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. ҳамчунин тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 12 нафар барандагони ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 гардиданд. 18 марти соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони кишвар бо мақсади ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дар муассисаҳои таълимӣ ва беҳтар кардани сифати таҳқиқоти илмӣ дар ҳамаи институту марказҳои илмии академӣ пешниҳод намуданд, ки ҳукумати мамлакат барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиӣ ва дақиқу риёзӣ мукофоти махсуси давлатӣ таъсис диҳад ва ҳар сол 15 нафар омӯзгорону олимони беҳтарин бо ин мукофот сарфароз гардонида шавад. бори аввал тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 15 нафар омӯзгорони беҳтарин соҳиби ҷоиза гардиданд. ҳамин тавр аввалин шуда бо ин мукофоти давлатӣ омӯзгори фани химияи мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хорух Абдулбеков Алидод сарфароз гардонида шуд. ҳамчунин омӯзгори фани технологияи иттилоотии литсеи физикӣ математикии рақами 1 ба номи академик Муҳаммад Осимӣ Ачилов Ҳусейн, профессори кафедраи химияи органикӣ ва биологии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Бандаев Сироҷиддин, омӯзгори фани физикаи литсеи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷанд Бобоҷонов Ҷурабой, омӯзгори фани химияи литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Зумратов Азизбек, профессори кафедраи химияи физикӣ ва калоидии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Раҳимова Мубашширахон,
омӯзгори фанни технологияи иттилоотии литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Рӯзиева Фароғат, омӯзгори фанни химияи литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон Собиров Ҳушанг, омӯзгори фанни химияи литсеи давлатии Орёнои шаҳри Бохтар Тошув Қобил, мудири кафедраи биологияи тиббӣ бо асосҳои генетикаи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино Холбеков Мирзоҳамдам, мудири кафедраи барномарезӣ ва низоми иттилоотии донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд Худойбердиев Хуршед, омӯзгори фанни математикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Роштқалъа Ҷонмирзоев Эраҷ, мудири кафедраи низом ва шабакаҳои энергетикии Донишкадаи энергетикии Тоҷикистон Шарипов Нурмуҳаммад, омӯзгори фанни математикаи литсеи фанҳои табиию риёзии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Шарифов Асадулло, муовини директор оид ба инноватсия ва технологияҳои нави таълимотии Донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб Шоев Алмосшо, барандагони ҷоизаи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 гардиданд. дар анҷоми маросими мукофотсупорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳамаи нафароне ки барои фаъолияти пурсамар дар роҳи рушду пешрафти ҷомеа аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бо мукофотҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд, самимона табрик гуфта бо итминон иброз доштанд ки фарзандони содиқи ватан мин баъд низ имконияту қобилияти зеҳнӣ, донишу таҷриба, маҳорату малака ва саю талоши худро барои боз ҳам ободу пешрафта гардидани Тоҷикистони соҳиби истиқлол, таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони мамлакат равона месозанд. واقعا هم امروز باعث افتخار است که با تشبث و دستگیری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مناسبت جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به یک قطار کارمندان ساحه‌های گوناگون حیات جامعه ما مکافات‌های دولتی قدردانی کرده شد و البته ما افتخار میکنیم که امروز در قصر ملت از جانب پیشوای ملت چنین مکافات ها را یعنی صاحب گردیدیم و یک نکته را باید قید نماییم که پیشوای ملت ضمن برآمدشان و تقدیم مکافات ها از دستاوردهای 30 سالی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان ابراز اندیشه نمودند و قید نمودند که واقعا هم امروز حکومت جمهوری تاجیکستان در ظرف 30 سال استقلالیت توانست که به دستاوردهای نظررس نایل گردد و امروز هم ما مشاهده میکنیم که جمهوری تاجیکستان در تمام سمت‌های حیات جامعه شهروندی توانسته است که موقع خود را در بین دیگر کشورهای جهان یعنی نگاه دارد و امروز باعث افتخار هست که واقعا هم جمهوری تاجیکستان یکی از کشورهای آباد و زیبا، یکی از کشورهای پیشرفته به حساب می رود. جمهوری تاجیکستان در ظرف 30 سال استقلالیت دولتی توانست که یک قطار کارهای نظررس را از قبیل کارهای آبادانی، سازندگی، بنیادکاری و دیگر کارها را به انجام رساند و البته پیشوای ملت ضمن سخنرانی بار دیگر تاکید نمودند که دوست داشتن وطن برای آباد و زیبا گرداندن دیار عزیزمان تاجیکستان، خویشتن شناسی و ارزش‌های والای ملی ما را نگاه داشتن یعنی دعوت نمودند. توجه دیگری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به قشر جوانان به حساب می رود. من افتخار از آن میکنم که پیشوای ملت ضمن سپاریدن مکافات دولتی یعنی مدال خدمت شایسته به جوانان توجه کردند. من هم یک از این جوانان به این مدال سزاوار گشتم. پیشوای ملت ابراز نمودند که در زمان اتحاد شوروی یعنی چنین قدردانی ها به جوانان کم میسر میگردید. چنین سخنهای پیشوای ملت من را بار دیگر وادار نمود که بهر
ободу зебои кишвари азизамон Тоҷикистон баҳри пешравии тамоми соҳаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошем. бори дигар илҳоми зиёд гирифтем ки барои бештар хубтар обод кардани диёрамон Тоҷикистон саҳмгузор бошем. чунин қадрдониҳое ки аз ҷониби бевосита пешвои миллат ба мо ҷавонон яъне қадрдонӣ карда шуд, албатта моро рӯҳияи моро баланд бардошт ва мо кӯшиш мекунем ки барои ободии кишвари азизамон Тоҷикистон саҳмгузор бошем ва ҳамеша сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дастгирӣ кунем. рӯзгори сабзу хӯрам бошад истиқлол, азми беандоза ҳар дам бошад истиқлол, ҳамчу оби тозаву боду ҳавои хуб дар ҳама паҳнои олам бошад истиқлол. имрӯз боиси сарфарозӣ аст ки як зумра шахсонере ки арзанда буданд ба тӯҳфаҳои давлатӣ сарфароз гардонидан. аз ҷумла ин хушбахтӣ насиби банда ҳам шуд ки ман бо корманди шоистаи ҷумҳурӣ сазовор шудам ва эҳсоси дигарам аз он буд ки сарвари давлатамон пешвои миллати муаззамамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷанбасти ин ҷаласа хеле суханҳои пурмуҳтавову хеле суханҳои қиматтаринро барои мо иброз доштанд. пеш аз ҳама ин дӯст доштани ватанро обод кардан дар кадом як соҳае набошад, бигзор адиб бошад, нависанда бошад, олим бошад, донишҷӯ бошад, кадоме ки набошад мо бояд аз сидқи дил самимона ватанамонро дӯст бидорем ва ватанамонро обод кунем. бори дигар ба ҳамаи мардуми шарифи Тоҷикистон ин ҷашни бошукӯҳ муборак бошад. имрӯз дар широзаи ҷашни фархундаи миллати азизамон 30-солагии истиқлолияти давлатӣ гурӯҳи умдаи зиёёни кишварамон ба мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардиданд. пешвои муаззами миллатамон президенти маҳбубамон эмомалӣ раҳмон дар суханронии табрикоти худашон гузаштаи начандон дури кишвари азизамонро ба ёд оварданд ва воқеан ҳам мо дар як муддати кӯтоҳе ки истиқлоли давлатиамонро ҷашн мегирем ба арзаи ҷаҳон миллати худро ҳамчун миллати тамаддунсоз, ҳамчун миллати фарҳанговар, ҳамчун миллати бунёдкор муаррифӣ карда тавонистем. чизе ба хотир мерасад ки агар дар як давраи хеле нозуки таърихӣ масъулияти ҷумҳурисозию масъулияти миллатсозӣ ба дӯши фарзандони содиқи ҳамин миллат шурӯъ аз устод Садриддин Айнӣ, аллома Бобоҷон Ғафуров, қаҳрамонони Тоҷикистон Шириншоҳ Шоҳ Темур, Нусратулло Махзум ва дигарон афтода бошад, дар замони дигари таърихӣ ҳамин гуна масъулияти ҷиддӣ ба дӯши пешвои муаззами мо президенти маҳбуби кишварамон эмомалӣ раҳмон вогузор гардид ва тавассути андешаҳои хиратмандонаи хеш дар як муддати кӯтоҳ тавонистанд ки номи тоҷиконро, кишвари Тоҷикистонро ба арзаи ҷаҳон муаррифӣ кунанд ва имрӯз Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дар арзаи ҷаҳон ба сифати як кишвари обод, як кишвари бунёдкор, як кишвари сулҳовар шӯҳрат пайдо кардааст ва месазад ки аз хизматҳои мондагори сарвари кишварамон ёд кунем ва тамоми шаҳрвандони кишвари азизамонро ба ин ҷашни фархунда 30-солагии истиқлолияти давлатиамон муборакбод гӯем. имрӯз хушбахтарин рӯз буд барои аҳли фарҳанг, барои
تمام مردم تاجیکستان با شرافت 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان امروز ما از طرف پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان سزاوار جایزه عنوان گردیدیم و بگذار همیشه تاجیکستان ما آباد و سربلند باشد. امروز برای اهل هنر و فرهنگ یک روزی خیلی خوش، روزی خیلی سعید آمد که بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در کاخ ملت پرزیدنت کشور اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بسیار سخنرانی خیلی خوب انجام داد که در این سخنرانی پیشوای ملت در اطراف پهلوهای حیات سیاسی و اجتماعی و فرهنگی کشور به حاضرین خیلی بر اعلا برآمد کردند و این ما را اهل هنر را وادار میکند که برای پیشرفت جمهوری تاجیکستان صاحب استقلالمان همیشه سعی و کوشش کنیم اهل هنر در تربیه جوانان و نسل نورس و در تربیه متخصصین ساحه فرهنگ کوشش و غیرت زیادی را به جا بیارند و در این جاده غیرت کنند و تربیه جوانان را درست به راه مانند. ما از این ابتکار و از قدردانی پرزیدنت کشور بسیار سربلند هستیم و کوشش به خرج بدهیم که سیاست امروزه دولت را پیش بریم. در همه ساحه ها و مخصوصا در ساحه فرهنگ باید کوشش و غیرت نماییم که اثرهای بهترین، سرودهای بهترین و نواهای بهترین را بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت کشور ایجاد کنیم و برآمد کنیم. امسال در پیام نوبتی خود پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی امام علی رحمان او در سخنرانیش درباره 20 سالگی فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی یعنی در اعلان نمودن 20 سالگی فنهای طبیعت شناسی علمای دقیق اعلان نمود و ما این کار رو سرمشق خود کرده با تمام تیاری ها برای یک جایزه که از طرف پیشوای ملت جایزه پرزیدنتی دایر با فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی پیشنهاد شدیم و از ولایت سر کرده تا جمهوری ما سزاوار جای نمایان گشته. امروز سزاوار دیپلم شدیم که این من یکی از شخص‌های هستم که اولین شده از دست پیشوای معظم ملت دیپلم نخستین را گرفتم و من بسیار خوشحالم. تشکر زیاد و منتداری خیش را برای پیشوای معظم ملت بیان میکنم و اطمینان کامل دارم که من بعدم در تمام سرسبزی خرم تاجیکستان برای نسل نورس خدمت میکنم. باعث خرسندی است که بار اول از طرف محترم جناب عالی برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی جایزه دولتی سپارده شد. همه این غمخواری محترم جناب عالی به آموزگاران و عالمان می باشد که ما آموزگاران نیز در فعالیت خود بسیار شاگردان را در سمت بین المللی و در سطح جمهوری بیشتر تیار نماییم. منتداری خود را از نام گیرندگان جایزه دولتی
برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی میرسانم که ما نیز کوشش می‌نماییم در آینده در این سمت باز بسیار شاگردان را در سطح بین المللی آماده نماییم. امروز با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم پیشوای ملت امام علی رحمان یک گروه عالمان آموزگاران در ساحه فنهای ریاضی طبیعت شناسی و دقیق و با جایزه دولتی جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانده شدند. خرسندی آور است که در دوام سخنرانی‌های خود محترم جناب عالی بارها برای آموزش فنهای دقیق برای مردم سخنهای نیک گفتند. در دایره اعلان شدنی آموزش فنهای دقیق در دوام سالهای 2020-2040 ما عالمان جوان و آموزگاران در ساحه تکنولوژی اطلاعاتی برای آماده نمودن متخصصان جوان بسیار کوشش خواهیم کرد و در آینده برای رشد اقتصادیات جمهوری تاجیکستان سهم خود را می‌رسانیم. واقعا امروز باعث خرسندی و سرفرازی است که ما با پیشوای معظم ملت، با پیشوای محبوب ملت محترم امام علی رحمان در تالار بشکوه قصر ملت واخوردیم. پیشوای معظم ملت در سخنرانی‌هاشون بار دیگر اعتماد و اعتقاد و باوری کامل خود را و تکیه داشتن خود را به جوانان جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند و باعث خرسندی است که بعد صاحب استقلال گشتن جمهوری تاجیکستان در توجه خاصه به جوانان ظاهر کرده می شود و در این ساحه یکی از جایزه های بانفوذ جایزه به نام اسماعیل سامونی تأسیس داده شده است که امروز خوشبختانه ما صاحب این جایزه گشتیم. همین را گفتنیم که در زمان برخورد تمدن‌ها و چالش‌های جهانی ما باید جوانان از یک گریبان سر برآورده در نزد پیشوای معظم ملت خود سرجم باشیم و تاجیکستان عزیز را صدقاً دوست داریم. از فرصت مناسب استفاده برده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با یکایک تاجیکان جهان شادباش میگویم. باوری کامل داریم که ما جوانان بازم تاجیکستان عزیز را رشد میتیم، ترقی میتیم و سهم ارزنده خود را در علم تاجیک میگذاریم. خوشحال از آنیم که در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان امروز ما از طرف پیشوای ملت سزاوار جایزه دولتی به نام اسماعیل سامونی برای عالمان جوان در ساحه علم و تکنیک سزاوار شدیم. یعنی این ما جوانان را وادار می‌سازد که باز هم با یک مسئولیت زیاد بهر وطن عزیز خدمت صافدلانه نماییم. هوشیاری زیرکی سیاسی را از دست ندهیم و بهر آبادی وطن، بهر پیشرفت علم و تکنیک کشور صادقانه خدمت نماییم. من باباجانов جوربای جمعبایویچ آموزگاری فن فیزیکی لیسه دانشکده پلی‌تکنیکی شهر خوجند هستم. برایم باعث خوشنودی و سرفرازی است که امروز یکی از اولین جایزه‌دارانی که برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی جایزه دولتی تشکیل گردید و ما امروز خرسند از آن هستیم که گیرندگان این جایزه دولتی گردیدیم. به همگان معلوم است که سالهای 2020-2040 اعلان گردیدن 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در کشور از طرف پیشوای ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان اعلان گردیده بود. از این لحاظ ما آموزگاران جوان علاوه آموزگاران فنهای دقیق کوشش به خرج داده ایستادیم که سطح و صفت تعلیم را از این فنها باز هم بالاتر نموده به رشد این فنها حصه‌گزار باشیم. برای بنده و شاگردانمان سال تحصیل 2020-2021 خیلی سالی بابرار گردید. از جمله شاگردانمان در المپیادهای جمهوریوی و بین‌المللی از فن فیزیک شرکت ورزیده به دستاوردهای خیلی بلند نائل گردیدند. از جمله 2 نفر شاگردانمان در المپیاد بین‌المللی انتالیا شرکت ورزیده سزاوار جایهای یکم و سوم گردیدند. اینچنین 5 شاگردانمان در المپیاد سطح جمهوری شرکت ورزیده غالبیت ها به دست آوردند. من این فرصت را استفاده نموده از نام خودم
аз номи гирандагони ҷоизаи давлатӣ, аз номи омӯзгорони ҷавони фанҳои дақиқ изҳори сипоси худро ба пешвои миллат расонидани ҳастам, ки он нафар таваҷҷӯҳи худро дар ин соҳа, дар ин самт ва дар ин фанҳои табиатшиносӣ гузошта истодаанд. имрӯз бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бинои факултети фарматсевтии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино пас аз таъмири пурра ва муҷаҳҳазгардонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Самандар Искандарзода ва Дилшод Қурбонзода гузориш медиҳанд. бо мақсади таъмини таҳсилоти фарматсевтӣ соли 1981 факултети фарматсевтии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъсис дода шуда, бо сабаби фаъолияти тӯлонӣ бино ба таъмир ниёз пайдо карда буд. дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазорати маориф ва илм, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва раёсати донишгоҳ иншоотро пурра таъмир намуда, муосиртарин ашёи хонишро дастрас намуданд. шурӯъ аз синфхонаҳои фанӣ то толору маҷлисгоҳи факултет ба талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. дар назди донишгоҳ маркази таълимии илми истисоли фарматсия ташкил карда шуд, ки ин як такони ҷиддӣ барои гузаштани дарсҳои амалӣ, таҷрибаомӯзӣ ва гузарондани корҳои илмӣ ба факултети фарматсевтӣ мебошад, ки факултети фарматсевтӣ ки аз соли 1981 ташкил карда шуда буд, ҳамчун чунин пойгоҳи гузаштани таҷрибаомӯзӣ, гузарондани корҳои илмӣ ва таълимию илмиро надошт. дар ҳақиқат ино ҳозира вақт ба дар инҷа таҷҳизотҳои нав ворид карда шуд ва рушду нумӯи соҳаи фарматсия дар ин марказ боз беҳтар карда шуд. дар ҳақиқат дар ин марказ донишҷӯён омӯхта ҳамчун мутахассиси баландихтисос дар оянда ба ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати худро мекунанд. албатта сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода зимни шиносоӣ бо шароити иншоот масъулонро вазифадор намуд, ки дар баробари фароҳам овардани шароити мусоиди илмомӯзӣ ҳамзамон сатҳи таълиму тарбияро боз ҳам баланд бардошта, мутахассисони варзидаи соҳавӣ ва ҷавобгӯи бозори меҳнатро омода созанд. вобаста ба амалисозии сиёсати давлатӣ дар соҳаи фарматсия соли 2016 баҳри таъмини таҳсилоти босифати фарматсевтӣ ва робитаи илм бо истеҳсолот дар назди факултети фарматсевтии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино маркази таълимию истеҳсолии фарматсия таъсис дода шуд. марказ марҳила ба марҳила фаъолияти худро васеъ намуда, барои таҷрибаомӯзӣ ва дарсҳои амалии донишҷӯён имкониятҳои навро фароҳам овард. марказ аз 4 бахши асосӣ аз ҷумла коркарди мавод дар шакли ҳаб ва ғилофак, коркарди гиёҳҳои шифобахш, экстраксияи маводҳои доруворӣ ва коркарди маводи дорувории моегӣ бо дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ иборат мебошад. тамоми шароиту имкониятҳо барои таъмини нерӯи зеҳнии довталабон дар маркази фарматсевтии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва инчунин барои гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ дар маркази фарматсия муҳайё гардиданд. марказ имрӯз дорои шароити истеҳсоли маводҳои доруворӣ дар асоси гиёҳии шифобахши ватанӣ пурра имконпазир гардонида шудааст. зиёда аз 10 навъи гиёҳҳои шифобахши дар ватан рӯяндаро дар марказ коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоли биологӣ аз таркиби гиёҳҳои шифобахш тавассути дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ ба амсоли экстрактор, капсулятор, таҷҳизоти ротор, испаритель коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоле ки аз гиёҳҳои шифобахш истихроҷ мегарданд тавассути таҷҳизотҳои замонавӣ ба хока мубаддал гардонида шуда, дар асоси моддаҳои фаъоле аз таркиби гиёҳҳои шифобахш истихроҷ шаванда шаклҳои доруворӣ дар шакли ҳаб ва ғилофакҳо истеҳсол карда мешаванд. минбаъд дар марказ гузаронидани машғулиятҳои лексионӣ, амалӣ, корҳои лабораторӣ,
ташкили курсҳои бозомӯзии баъди дипломии ихтисосмандони соҳаи фарматсия, таҷрибаомӯзӣ ва иҷрои корҳои дипломӣ, тайёр намудани эксперт, маълумотдиҳанда оид ба маводи доруворӣ, ташкил ва гузаронидани барномаҳои омӯзишӣ, семинарҳо ва лексияҳо барои донишҷӯёну устодони муассисаҳои олию миёнаи тиббӣ ва гурӯҳҳои мухталифи кормандони соҳаи тандурустӣ, ташкили корҳои илмӣ тадқиқотӣ ва назорати иҷроиши онҳо, коркарди роҳҳои нави хизматрасонии фарматсевтӣ ва дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ, коркарди доруҳои нав ва маводи парафарматсевтӣ, омода намудани мутахассисони ҷавон ва баландбардоштани малакаи мутахассисони илмӣ ва илмӣ педагогӣ имконпазир аст. сарвазири мамлакат ба истифода супоридани иншоотро тӯҳфаи арзандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи кормандони соҳаи тиб ба омӯзгорон ва донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат арзёбӣ намуданд. идомаи ахбор. имрӯз таҳти риёсати тоҷикистон ҷаласаи сеюми роҳбарони идораҳои роҳи оҳани кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай тариқи видеоконференс баргузор гардид. дар ҳафти вохӯрӣ тарафҳо иҷрои қарорҳои ҷаласаи дуюми роҳбарони маъмурияти роҳҳои оҳани аъзои созмони ҳамкории Шанхай ки 19 сентябри соли 2019 дар шаҳри Нурсултони ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардида буд, мавриди баррасӣ қарор доданд. ҷонибҳо оид ба татбиқи консепсияи ҳамкории маъмурияти роҳҳои оҳани кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва нақшаи кории ҷаласаи роҳбарони маъмурияти роҳҳои оҳани кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай барои солҳои 2020-2022 мубодилаи афкор намуданд. ҳамчунин дар робита ба пахшшавии бемории суръати COVID-19 аз боздоштани ҳамлу нақли мусофирон тавассути роҳи оҳан дар ҳамлу нақли байналмилалӣ дар қаламрави кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай изҳори нигаронӣ карда шуд. дар ҷаласа ҳамчунин рушди марказҳои нақлиётию логистикии муосир барои фаъолияти муассири системаи нақлиётии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай муҳим арзёбӣ гардид. дар фарҷоми ҷаласа вобаста ба масъалаҳои баррасишуда аз ҷониби роҳбарони идораҳои роҳи оҳани кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи 18-уми вазирони фарҳанги давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай тариқи видеоконференс баргузор гардид. дар ҷаласаи мазкур вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири давлатии фарҳанги ҷумҳурии Ҳиндустон, вазири фарҳанг ва варзиши ҷумҳурии Қазоқистон, муовини вазири фарҳанг ва сайёҳии ҷумҳурии мардумии Чин, вазири фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сиёсати ҷавонони ҷумҳурии Қирғизистон, вазири мероси миллӣ ва фарҳанги ҷумҳурии Исломии Покистон, муовини вазири фарҳанги Федератсияи Россия ва вазир маданияти ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок карданд. дар ҷаласа дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай низ иштирок ва суханронӣ намуд. вазири фарҳанги кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ вазъ ва дурнамои рушди ҳамкориҳоро дар соҳаи фарҳанг дар доираи ин созмон муҳокима карда оид ба иҷрои созишнома байни ҳукуматҳои аъзо мубодилаи афкор намуданд. тарафҳо ҷонибдори рушди минбаъдаи робитаҳои фарҳангии бисёрҷониба ва дуҷониба дар чорчӯбаи созмон буда ба таҳкими ҳамдигарфаҳмии байни мардум, нигоҳдории гуногунрангии фарҳангҳо, эҳтироми якдигар ва паҳн кардани дониш дар бораи анъана ва урфу одатҳои халқҳое ки дар фазои созмони ҳамкории Шанхай зиндагӣ мекунанд. дар фарҷом тавофуқ ҳосил шуд ки ҷаласаи навбатии вазирони фарҳанги кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар соли 2022 дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор шавад. бо иқдом ва ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парвозҳои байналмилалӣ барқарор ва шумораи парвозҳо зиёд карда шуд. ин тадбир имконият фароҳам меоварад ки мусофирон бемамоният ба хориҷи мамлакат ва аз хориҷа ба Тоҷикистон сафар намоянд. гузориши Хуршидаи Наҷмиддин. ин тадбир дар доираи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фароҳам овардани рафту омади бемамонияти шаҳрвандон амалӣ гардида, чун пештара тӯли ҳар ҳафта парвозҳо тариқи хатсайрҳои Душанбе Москва ва Москва Душанбе анҷом дода мешавад. дар давраи хуруҷи вируси COVID-19 парвозҳои мунтазами байналмилалӣ муваққатан қатъ гардида буданд ва дар ҳоли ҳозир бо талошҳои бевосита пешвои муаззами миллат заминаи мусоиди фароҳам оварда шудааст ки парвозҳои мунтазами байналмилалӣ бо тамоми кишварҳое ки пеш аз пандемия муваққатан ин парвозҳо
маҳдуд шуда буданд давра ба давра барқарор карда шавад. аз ҷумла парвозҳои мунтазами байналмилалӣ бо Федератсияи Россия ки аз моҳи марти соли 2020 муваққатан қатъ шуда буданд давра ба давра барқарор шуда истодааст. аз 1 апрели соли 2021 парвозҳои байналмилалӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар самти Душанбе, Москва, Душанбе, Бозичӣ як парвозӣ ва аз 10 июни соли ҷорӣ инчунин боз як парвозӣ ки дар умум ду парвозӣ аз ҳар ду ҷониб дар як ҳафта амалӣ карда мешуд. ду парвоз аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Сомонел дар як ҳафта дар хатсари Душанбе, Москва, Душанбе ва ду парвоз аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия дар хатсари Москва, Душанбе, Москва амалӣ карда мешуд. барқарор намудани хатсарҳои ҳавопаймоӣ дар ин масир барои шаҳрвандон дар баробари рафту омади бемамоният инчунин ҷиҳати дастрасии чиптаҳо низ мусоидат менамояд. тадбирҳои беҳдоштӣ вобаста ба пешгирӣ паншавии бемории сироятии COVID-19 дар мамлакат барои барқарор намудани парвозҳои мунтазами ҳавопаймоӣ имконият фароҳам оварда дар қатори дигар сокинони мамлакат донишҷӯёне ки дар хориҷи мамлакат таҳсили илм доранд метавонанд тариқи хатсарҳои мавҷуда ва сарибахт озодона сафар намоянд. маҳз бо талошҳои бевосита пешрои муаззами миллат заминаи мусоиде фароҳам оварда шудааст ки парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар ин хатсайрҳо пурра барқарор карда шавад. бо дархости ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Россия бо қарори дахлдори худ тасмим гирифтааст ки аз 27 августи соли 2021 парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар хатсайри Москва, Душанбе, Москва пурра барқарор карда шавад. аз се фурудгоҳи байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, аз фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва фурудгоҳи байналмилалии Куло ва самтҳое ки дар Федератсияи Россия фурудгоҳҳои байналмилалии онҳо парвозҳои байналмилалиро иҷозат доранд, як парвозӣ боз дар самтҳои гуногун амалӣ карда мешавад. дар маҷмӯъ агар гирем дар як ҳафта парвозҳои байналмилалии мунтазам байни давлатҳо камаш 25-30 парвоз аллакай барқарор карда мешавад. зиёд намудани парвозҳои ҳавопаймоӣ тариқи хатсайрҳои Душанбе, Москва ва Москва Душанбе бо дар назардошти талаботи рӯз амалӣ карда шуда дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. Хуршедаи Наҷмиддин, Баҳодури Қурбон, Душанбе, Ахбор. идомаи ахбор. дар маҷмӯаи тандурустии Истиқлол бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. марказҳои тандурустии шаҳри Душанбе бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иловатан дорои воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ ва дорубориву лавозимоти тиббӣ гардиданд. гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиббии Тоҷикистон 18 август дар толори донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва доираи васеи кормандони муассисаҳои тандурустии кишвар чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор гардид. қобили зикри хос аст ки аз соли 1994 инҷониб 18 август ҳамчун иди касбии кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. зимни чорабинӣ зикр карда шуд ки давоми солҳои охир маҳз бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустӣ дар мамлакат рушду пешрафт намуда дар таъмини солимии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шуд. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалиндараҷаи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта дар давоми қариб 3 солаи охир бо маром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. ҳукумати мамлакат ба пешрафти соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда барои ҳалли мушкилоти ин соҳаи ҳаётан муҳим тадбирҳои зиёдеро амалӣ мегардонад. самараи истиқлолият аст ки имрӯз табибони тоҷик дар самти ташхис ва табобати беморон маҳорати худро сайқал дода барои муолиҷаи тамоми намуди бемориҳо дар дохили кишвар шароити зарурӣ таъмин карда шудааст. имрӯз ки тамоми кураи заминро коронавирус фаро гирифтааст, нақши табибон дар самти пешгирӣ ва муолиҷаи ин беморӣ аввалиндараҷа аст. ҷиҳати меҳнатҳо ва ҷонисории табибон дар роҳи интихоб кардаашон ба як зумра кормандони ин соҳа аз ҷониби вазорати тандурустӣ мукофотҳои соҳавӣ, нишони сарисинагии аълочии тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи якҷояи вазорат ва кумитаи иттифоқҳои касабаи кормандони тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон тақдим карда шуд. чорабинии мазкур бо баргузории барномаи консертӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи кишвар хотима ёфт.
дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб чорабинӣ баргузор гардид. Мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бо ташаббусу дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара муассисаҳои тиббии муосир бунёд гардида сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маротиб беҳтар гардид. гузариши ҳамкорони мо. ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ дар толори фарҳангии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ҷамъомади идона баргузор гардид. Соҳаи тандурустӣ ҳамчун самти асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ пешрафти бузург намуда, бо биноҳои замонавӣ, таҷҳизоти муосир, табибони таҷрибадору соҳибтахассус таъмин гардида, вазъи хизматрасонии тиббӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. Қайд гардид ки ифтитоҳи маҷмӯаи дӯстии Тоҷикистон Ӯзбекистон дар ноҳияи Қубодиён, беморхонаи вилоятии Сиёратӣ дар ноҳияи Данғара, мавриди баҳрабардорӣ қарор додани марказҳои ташхисию таълимии тиббӣ дар шаҳру ноҳияҳои Бухтар, Данғара, Вахш, Қубодиён, Ёвон, Ховалинг бори дигар аз дастгириҳои роҳбарияти олии сиёсии кишвар дар самти рушди соҳаи тиб гувоҳӣ медиҳад. махсусан давоми 2 соли охир табибони вилояти Хатлон дар баробари пизишкони ҷаҳон дар пешорӯи бемории сиёратии нав коронавирус қаҳрамонона истодагарӣ намуда, шабу рӯз баҳри ҳифзи сиҳатии мардум мубориза бурда, намунаи баланди ватандӯстию инсондӯстӣ нишон доданд ва садоқати худро ба касби интихоб намудаашон исбот карданд. гуфта шуд ки донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон низ ҳамчун муассисаи омодакунандаи кормандони соҳаи тандурустӣ минбаъд низ баҳри ба пуррагӣ таъмин намудани муассисаҳои соҳа бо кормандони баландихтисос фаъолияти худро пурсамар ба роҳ монда, дар мубориза бар зидди ҳамагуна бемориҳо ҳиссагузор мебошанд. дар вазъияти муносиб якчанд нафар кормандони муассисаҳои тандурустии ҳудуди ноҳия ки давоми 1 соли охир бо фаъолияти назарраси худ дар ҳифзу беҳсозии саломатии аҳолӣ ҳиссаи арзанда гузоштанд, бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. Салоҳиддин Иматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилоотии Ахбор аз ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Файзобод ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи тадбирҳои ободонӣ аз ҷумла беморхонаи марказии ноҳия ва марказҳои саломатии деҳоти Дурдаст ки барои баландбардоштани хизматрасонии тиббӣ пешбинӣ шудааст, таъмиру навсозӣ карда шуданд. гузориши хабарнигоронамон. дар дораи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи ҳадафҳои солҳаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод тадбирҳои заруриро ҷиҳати рушди соҳаи тандурустӣ амалӣ намуда, натиҷаҳо дар ин самт назаррасанд. айни ҳол дар идомаи корҳои ободонӣ бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Файзобод навсозии бунгоҳу марказҳои саломатӣ ҷараён дорад. бахшида ба рӯзи иди касбии кормандони соҳаи тиб дар ноҳияи Файзобод ҷамъомад доир гардид. зикр шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳаи ҳаётан муҳими ҷомеа диққати махсус зоҳир намуда, ҳамасола маблағҳои зиёд ҷудо менамояд. роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи саломатии аҳолиро яке аз ҳадафҳои асосии худ дониста, барои бозам беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ ва тайёр кардани мутахассисони соҳаи маълумот чораҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. дар натиҷаи андешидани чораҳои зарурӣ дар шаҳру ноҳияи мамлакат дар доираи иқдомҳои созанда ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иншооти зиёди соҳаи тандурустӣ аз ҷумла беморхонаи замонавӣ, марказҳои саломативу бунгоҳи тиббӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуд. дар заминаи фароҳам сохтани шароити мусоид, дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти зарурии соҳавӣ, сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар марказу деҳоти мамлакат ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардид. дар давраи соҳибистиқлолӣ дастгоҳҳои замонавӣ ки ба монанди рентгени рақамӣ, дастгоҳи утрасадо, инчунин дигар дастгоҳҳо ба ноҳияи мо ворид гаштанд ки ин пешбурди кори соҳаи тандурустиро хубтар ба роҳ мемонад. дар охири ҷамъомад аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод як қатор табибони ноҳия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. бобокалон Аминзода, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор. дар ноҳияи Фархор имрӯзҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 4 муассисаи нави тиббӣ идома дорад. дар доираи чунин корҳои бунёдкории соли равон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуъбаи бемориҳои сиёратӣ ва бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ 4 шуъбаи беморхонаи марказӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршиди Нодирхон.
дар ноҳияи фархор барои таъмини рушди соҳа ва беҳтар намудани шароити хизматрасонии тиббӣ дар солҳои истиқлолияти давлатӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бинои нави муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва дар деҳоти ноҳия якчанд бунгоҳу марказҳои саломатӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар ҷомаати деҳоти ватан маркази саломатӣ, дар ҷомаати деҳоти деҳқонӣ маркази саломатии арча, дар ҷомаати деҳоти ғалаба маркази саломатии қизилсу, дар ҷомаати деҳоти дарқад маркази саломатии навобод ва маркази саломатии ғайра дар ҷамоати деҳоти дарқад бо тамоми таҷҳизотот сохта шуда ба истифода дода шуд ки айни ҳол хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ расонида истодаанд. барои боз ҳам беҳтар шудани хизматрасонии тиббӣ дар шафати маркази саломатии деҳоти орёно маркази саломатии муассисаи нави тиббӣ сохта шуда истодад ки аз таххона ва ду ошёна иборат мешавад. дар таххона ҳуҷраҳои таҳлилгоҳ бо таҷҳизотот таъмин карда мешаванд. дар ошёна якум ҳуҷраҳои бистарикунонии рӯзона ва ҳуҷраҳои духтурон, дар ошёнаи дуюм бошад ҳуҷраҳои гиёҳдармонӣ ташкил карда шуда истодааст. имрӯзҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия сохтмони боз 4 муассисаи нави тиббӣ аз ҷумла 2 маркази саломатӣ, 1 бунгоҳ ва 1 муассисаи тиббии хусусӣ бо маром ҷараён дорад. дар сохтори беморхонаи марказии ноҳия низ дар 4 деҳот беморхонаҳои минтақавӣ аз таъмир бароварда шудааст. соли равон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шуъбаи бемориҳои сироятӣ ва бо маблағгузории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ, саҳми соҳибкорон ва масъулини ҷамоатҳои деҳот дар беморхонаи марказӣ шуъбаи эҳёгарӣ, шуъбаи бемориҳои амрози дарунӣ, шуъбаи кӯдакона ва шуъбаи гӯшу гулӯ аз таъмир бароварда шуда аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо таҷҳизоти лозима таъмин карда шуд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ тибқи лоиҳа шуъбаи таваллудӣ ва ҷарроҳии беморхона низ пурра аз навсозӣ гардидааст. тавре дар мулоқот бо кормандони соҳа таъкид шуд айни замон дар ноҳияи фархор 72 муассисаи тиббӣ амал мекунад ки беш аз 20 муассисаи тиббии он дар солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд ва мавриди истифода қарор дода шудааст. дар марказҳои саломатии навбунёд озмоишгоҳ ташкил гардида ҳар як муассисаи тиббӣ бо автомошинаи ёрии таъҷилӣ таъмин карда шудааст. дар асоси нақша чорабинии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва муассисаи давлатии кӯмаки аввалияти тиббию санитарии ноҳия дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи орёни ҷамоати деҳоти фархор ва дар ҷамоати деҳоти деҳқонобод бояд марказҳои саломатӣ ба истифода дода шавад. барои саҳмгузорӣ дар рушди соҳа ва ҳифзи солимии ҷомеа дар мулоқот бо кормандони соҳа аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ, раёсати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор кормандони беморхонаи марказӣ ва сохтори кӯмаки аввалияти тиббию санитарии ноҳия бо сипоснома ва ифтихорнома қадршиносӣ карда шуд. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр саломат бошед.